бино ба гузоришҳо дар вилояти бағлон ҷанг миёни нирӯҳои муқовимати миллии афғонистон ва толибон оғоз шудааст. ҷангҷӯёни толибон бо талафоти зиёд маҷбур шуданд аз ин мавзеъ ақибнишинӣ кунанд. дар ин бора оҷонсии хабарии русии ТАСС бо такя ба манобеъи худ рӯзи 12 сентябр иттилоъ додааст. ба навиштаи ин оҷонсӣ ҷанг миёни нирӯҳои муқовимат ва ҷангҷӯёни толибон рӯзи якшанбе дар мавзеи пули ҳисори водии андароби бағлон вилояти ҳамсоя бо паншер шурӯъ шудааст. бо додани талафот толибон маҷбур шуданд ин мавзеъро тарк кунанд, вале ҳанӯз даргириҳо идома дорад. соати пеш фармондаи маҳаллӣ хайрмуҳаммади андаробӣ бо тарафдоронаш дар як видео ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш шуд аз озод шудани 3 ноҳияи ин минтақа хабар дод. вай толибонро ҳушдор дод ки ҳамин гуна дар ҳамаи вилоят онҳоро шикаст хоҳанд дод. ҷангҷӯёни толибон баҳори имсол пас аз он ки амрико эълон кард нирӯҳояшро аз афғонистон берун мекашад, амалиёти ғасби минтақаҳоро дар ин кишвар оғоз карданд. рӯзи 15 август раиси ҷумҳур Ашраф Ғани аз афғонистон гурехт. толибон бидуни ҷанг шаҳри Кобулро ишғол намуданд. сари кор омадани гурӯҳи толибон дар афғонистон ки аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ва аксар кишварҳои ҷаҳон мамнӯъ ва террористӣ шинохта шудааст, боиси эҷоди нигарониҳои ҷиддӣ аз ояндаи ин кишвари ҷангзада шуд. муборизаи ҷабҳаи миллӣ ба раҳбарии Аҳмад Масъуд дар водии Паншер бо ҷангиёни толибон 11 рӯз аст идома дорад. танқидҳо аз Созмони Милали Муттаҳид ва бархи кишварҳо то рафт баландтар садо медиҳад ки афғонистониёни сулҳхоҳро бо таҳдиди толибон танҳо гузоштанд. толибон дар замони ҳукмронии солҳои 1996-2001 шеваи бисёр сахту бераҳмонаи раҳбариро пеша карда, аз ҷумла ба хушунату куштор гунаҳгор мешаванд. раҳбарияти гурӯҳ мегӯяд сиёсати онҳо тағйир кардааст, вале сокинону ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд ҳодисаҳои рӯзҳои охир дар шаҳрҳои Афғонистон баёнгари чизи дигарест.